Амисия чӣ брат? پس بخون شد گفتست. السلام علیکم دوستانی عزیز. саломатиё хуб ҳама тарафа назин бародаро. ма кам кам қатъи шумо суҳбат мекунам, кам кам дар инҷа интернетам мехонам вай комментариҳои бачаҳоро. овозаи маро нағз фаҳмидистен бачаҳо? Амира мефаҳмидем, баъд давом медодем. алейкум ассалом бародарои азиз, алейкум ассалом. овозаи маро мардум шунавидистанд. сар мекунем хай. دوستانی عزیز، چقدر که شما همتون خبر داریم، بسیارتون میدونین که ما دیگه کار نداریم، فقط همین روز تو بگره در یوتیوب، در شبکه‌های اجتماعی، در سامانه‌ها نشسته فقط خبر میکوبیم برای برادرای مهاجر. روز یک درباره امنیستیا و درباره یک دو مسئله‌های به‌حد ضرور видеоҳо карда иста будам. Видеоро тамом кардам. Пагар худо хоҳад мегузорам, ҳатман тамошо кунем. дар ҳамин ҳолат дар интернетам чарх зада аз хабарҳо хабардор шуда меистодам, ки дар якчанд сомонаҳои интернетӣ медидам, ки хабар пайдо шуд оиди барқарор кардани нархи интернет дар Тоҷикистон ба ҳолати аввалааш. ва хостам ки ҳаминро зудтар ба гӯши шумо ҳам бирасонам, ҳарчанд ки дар радиои Озодӣ инро аллакай бисёриҳо дидан. мувофиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, ки фармон аниқтараш як дақиқа ман аз рӯи сомона бихонам, чунки аз ёд кардагӣ нестам. дар ин ҷо гуфта шудааст, ки дафтари раёсати ҷумҳурӣ мегӯяд, Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон дастур дод, ки нархи истифода аз интернет, гуфтугӯҳои телефонӣ, на танҳо интернет, ҳатто гуфтугӯҳои телефонӣ ҳам, ки байни дигар шабакаҳо қимат кардагӣ буд, ба ҳолати пешина оварда шавад ва онҳое, ки дар боло бурдани он даст доранд, ҷазо дода шаванд. яъне онҳое, ки ҳамин корҳоро худсарона карданд, мувофиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бояд ҷазо бигиранд. фикр мекунам, ки барои муҳоҷирон ин аз ин дигар хабари хуш нест ва як хабари хуши дигар ин амнистия аст, ки инро ҳоло ҳам мо интизор ҳастем. бубахшед, як камтар комментарияҳоро мехонам, чунки зиёд навистам. амнистия кай мешавад? Медонам, ки ҳатман дар ин масъала мардум менависанд. бисёриҳо маро интизор шуданд, ки барои чӣ дар бораи амнистия гап назадам. бисёриҳо гуфтанд, ки ҳабиб куҷо шудӣ, ту чӣ ба ҷо шудӣ? Не, бародарои азиз, ман дар видеои пештара ба шумо ваъда карда будам, ки агар амнистия шавад, аввалин шуда ба шумо тарзи чӣ гуна ҳамин легализоват карданро ба шумо мефаҳмонам ва мегӯям, ки киҳо амнистия шуданд, вале мутаассифона ин ҳоло ҳам нашудааст. вале дар сайти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чунин як мақолача ҳаст, ки навишта шудааст, ки президенти мо бо президенти Русия Владимир Путин ҳамсуҳбат шуданд дар масъалаи афви муҳоҷирон ва президенти Русия Владимир Путин ба вазорати корҳои дохилаи Русия амр додааст, ки дар ин масъала як дида бароянд. чиқадр шумо ҳам огаҳ ҳастед, соли 2017 буд, ки Путин ба Тоҷикистон рафт ва дар он ҷо бо президенти мувохирӣ карданд ва ваъда кард, ки муҳоҷиронро афв мекунад. дӯстони азиз, худи ҳамон рӯз қарор қабул накард, ку ҳамин хел не омадак Русия ва аз байн хела вақт гузашт ва баъдан як рӯз паҳн шуд хабари афви муҳоҷирон. моҳи апрел 2017ро дар назар дорам. шояд инаш ҳам ҳамин хел бошад. пас аз вохӯрии президентҳо, Путин ба вазорати корҳои дохилаи Русия амр дод ва инҳо дида баромада истоданд, бояд шавад, афв бояд бикунанд, чунки Русия ба муҳоҷир, ба қувваи корӣ эҳтиёҷ дорад. оиди ҳамин масъалаҳо як видеои бақувват кардам, ҳоло онро монтаж карда истодаам, фардо мегузорам, ҳатман тамошо кунед. видео камтар дарозтар омадагӣ аст, вале дар он ҷо якчанд масъалаҳои муҳими дигарро ҳам гап задагӣ ҳастем. ҳатман онро тамошо кунед, дӯстони азиз.
хуб бисёриҳо дар инҷо пурсиданд, ки барои чӣ баъд аз вохӯрии президентҳо дигар ягон чӣ нагуфтӣ? Барои чӣ нагуфтам, аллакай ба шумо маълум шуд. Яъне ки ман ваъда карда будам, ки мегӯям он суханҳоеро, ки оиди амнистия аст. Вале вақте ки амнистия, яъне авфи муҳоҷирон нашавад, аз куҷо мегӯӣ? Чӣ мегӯӣ? Мо умед доштем, ки ин кор зуд ҳал мешавад, вале камтар кашола шуда истодааст. Вале ман ҳоло ҳам умед дорам, бояд бишавад. Барои чунки Ӯзбекистон бо Корея шартнома кардан, тамоми ними ӯзбекҳо қариб Корея коркунӣ рафтанд. Украина бошад, муҳоҷиронаш, ки дар Русия зиёд буданд, бо Европа шартнома карданд. Барои украинҳо роҳ кушода шуд, ҳама он тараф рафт. Мардуми тоҷики мо бошад, ки ҳар сол қариб 1 миллион нафар ба коркунӣ меомад, акнун имсол 400 нафар, 400 чанд ҳазор нафар, қариб ним миллион нафар омаданд. Ҳамаи инҳо аз он дарак медиҳад, ки дар Русия қувваи корӣ хело кам аст. Ҳатто аз оморҳояш, ки ҳар сол омор мекунанд, 2018 рекорд шуд. Дар Русия ягон бор ин хел рекорд шудагӣ набуд. Аз 2000 сол то инҷониб муҳоҷирон кам дохили Россия шуданд ва зиёдаш баромаданд. аз ҳамин хотир хоҳад нахоҳад авф мекунад, чунки мана фасли баҳор сар мешавад, кор сар мешавад, қувваи корӣ нест. Қувваи корӣ кам шавад, нарх баланд мешавад. Яъне ки ин шумо маро дуруст фаҳмидед. аз ҳамин хотир гуфти кампирҳо, ки мурда авф мекунанд, камтари дигар сабр кардан дар кор. Як кас навистааст, ки навиштааст, барои чӣ интересно, почему границу не рекламируешь? Диловар Кулов. Барои чӣ сарҳад, яъне ки таксиҳое, ки сарҳад мераванд, меоянд, барои чӣ дигар реклама намекунам? Чунки онҳо аллакай дастаташона русӣ хати гӯем вай доранд, муштарии худшона доранд. Ҳар субҳ аз метро Водин стадион рафта истоданд, мошинҳояшон пур аст. Рости гап, агар лозим шавад, боз мардумро тавсия метиҳем, бачаҳои хубанд. Мо бо онҳо ҳамкорӣ карда истодаем. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Комментарияҳо хело зиёданд, намедонам кадомша хонам. Айноми ғариб духтаро раҳмат дода. Саломат бошед хоҳарои азиз. Ака, аниқ мешавад арзон интернет? Дар тамоми сомонаҳо чоп кардан аллакай ин суханро. Бояд ки бишавад. Ягон раиси ягон мактаб ин гапро нагуфтааст, ки ҳама гуфта истоданд, ки президенти кишвар ин қарорро, яъне ки ба ин қарор омадааст. ҳатман мешавад. Чӣ навигарӣ дар бораи патент арзон шудае, мега ростае? Заир Якубов. Дар бораи патент ягон навигарӣ нест, ҳамун кӯҳнагарие, ҳамун пешина аст, чизе ки аст. Зинда бошед. Салом алейкум ассалом. Як кас обуна шавед. Руд сиёҳ. Чӣ? Тоба. Ҳаминое ки ҳамихале гапҳо менависанд, илтимос ман як бор занг занед. Салом алейкум бародарон, ягон кор бошад занг занед. Як бародари мо Шерзод Чехов бекор мондааст. Аз мардум хоҳиш карда истодааст, ки занг занед. номерош 8925 627 3255. Мақсади асосии ман барои ин эфир ҳамин буд, ки ин хабари хушро зудтар ба гӯши шумо бирасонам. ба ҳузур ба хонаҳоятон занг занед, бо зану фарзандоятон чӣ хеле ки пештар гап мезадед, тариқи видеовизов, имо ки WhatsApp бошад, суҳбат кардан гиред. модарҳоятонро бубинед, зуд бо падарҳоятон дар алоқа бароед. ҳар хеле ки пештар занг мезадед, ҳоло ҳам ҳамон хел занг задан гиред. худо хоҳад ҳамун пакетҳое ки доштед, безлимит ё ки намедонам чанд гигабайт, ҳамин хел чизҳо ки буд, ҳамааш худо хоҳад барқарор мешавад. ва худоро шукр, ки ба доди мо расиданд. ман як видео карданӣ будам, бовар мекунед? Аллак ман мекунам як видео дар бораи чӣ будани интернет ва дар ҳолати набудани интернет чӣ ҳолат мешавад. Ман ин видеоро
мо як минус дорам, ки саросимавор видео намекунам, аз ҳамин сабаб камкам дар баъзе чизҳо ман дер мекунам. Факту далел кофта ва якчанд фактҳо оварда ҳамин хел ҷамъ карда баъд видео мекунам, вале камтар дер кардам. Ман ҳатман дар ин масъала видео карда иста будам, вале видеоро мекунам, мемонам, шумо мебинед, худо хоҳад. беҳтарин суханҳо 700 нафар, ҳама орзуи блогер. ин гапҳо қисо сарфам нарафтам. салому алейкум. Алейкум салом. як кас гуфтааст ки ҷавоб тед. Ман намедонам чира ҷавоб дам. Шояд дар боло наиста бошӣ, ман камкам суҳбат мекунам, намебинам ки чӣ менависанд дар инҷа. Кадомеро дайро кунам, мебинам. салому алейк ака, патент аннулировать шавад, депорт мезанам. Патент аннулировать шава, агар дар Русия гаштани шумо аллакай ғайриқонунӣ ҳисоб мешавад, барое ки дар мигратсионная картаи шумо работа хат кашидаги ва шумо гаштаистем дар Русия бе патент. И албатта ки ин ғайриқонунӣ ҳисоб мешавад. салом ака, регистратсия чӣ шуд? гап нест. хушрӯ нависед дӯстони азиз, сарфами баъзе гапҳо намерам. Ҳусейн Асоми дар бораи регистратсия пурсидааст. Ягон чӣ нашудааст, ҳамон ҳолати пешина аст регистратсия, ҳамон 3 моҳ пас. Вале як чизро мехостам ба шумо бигӯям дӯстони азиз. Агар ягон нафарои шинос дошта бошед, ягон роҳаша ёбед, ҳамон регистратсияҳоро мешавад 9 моҳа, 11 моҳа, ба фикрам вобастагӣ дорад аз хазяине ки шумо дар хонаи он кас регистратсия кардагӣ ҳастед. Агар шумо бо патент кор мекунед ва трудовой договор доред, 1 сола шартномаи корӣ, дар асоси ҳамон шартномаи корӣ дар ҳамон ҷои истиқомате ки шумо зиндагӣ мекунед, шумо метавонед регистратсияи 6 моҳа, 9 моҳа ҳамин хел регистратсиё бикунед. Инро баъзеҳо дорам, мешавад ҳамин корро карда. Беҳрӯз Ҳакимов гуфтааст, кадоми даҷои кор дар корай занг занад. Ин ростай, дурӯғай, ман намедонам, дар ҳамин комментария хондаистам. 8906 091 35 35. Ба ҳар ҳол аллакай ҳама боақл шуда, ҳама боақлем, ҳама мафкураи хуб дорем, ҳама сиёҳро аз сафед фарқ мекунем. Ин бародар ки ба шумо кор пешниҳод карда истодааст, 30,000 рубл ҷои хоб ҳаст мегӯяд. рақамоша гирифта занг занед, рафта бубинед, шартномаи корӣ бошад, ҳамааш қоидаву қонунӣ бошад, марамад ҷои кор. Аз оне ки дар хона хоб меравед, бекор рафта кор кунед. Мо ку коркунӣ омадем Русия. салому алейкум ака, бо шумо суҳбат кардан дар кор чӣ кор кунам ака, илтимос барои документом. Ҳамин описание видеода бинед ака, вай дорем. Инстаграм аст, ҳамонҷа даромада дар Инстаграм нависед, ҳатман ҷавоб медиҳам бародар. Касе ки выдворение дорад через суд, амнистия мега коснётся, бале, албатта. Вақте ки амнистия мешавад, дар он ҷо определённый нафароне ки масалан одамо запрет въезд мегиранд бо чандин статьяҳо, чанд намудаш аст. Масалан, агар шумо бо ягон доштани ягон беморӣ запрет мондагӣ бошанд шумора, ҳаргиз орзуи амнистияро накунед. осудаҳол бошед ки шуморо дигар ба Русия раҳ намедиҳанд. Ман ҳамин одамое ки баъзеш аз патент намегузаранд, агар ба боҳанаи регистратсия бошад, ба хайр аст. Вале агар аз комиссияи духтур нагузаред, шуморо 10 сол, 20 сол то 30 сол ҳам запрет въезд мемонанд, ки дигар шумо ҳаргиз, баъзеҳо агар касали табобатнашаванда доштагӣ бошанд, онҳоро ҳатто умрбод мемонанд, запрет въезд мезананд. ва онҳое ки сабук қонунвайронкунӣ кардаанд, қоидавайронкунӣ кардаанд, бисёри онҳоро роҳ медиҳанд. Масалан, аз 90 рӯз зиёд дар Русия истодааст, мигратсионная картааш буд шудагӣ муроаташ, вале набаромадааст.
регистратсияш дар дигар ҷо буд, дар дигар ҷо онро қапидан. Регистратсияш мураташ буд шуд. Ман ҳамин хеле сабук ҷиноят кардагиҳоро дар он ҷо статьяҳояш мебарояд, ҳамонҳоро озод мекунанд. дар ин ҷо баъзеҳо мегӯянд, ки интернет дубора боз қимат шуд. Набояд ин хел шавад. бисёриҳо нав даромаданд. дар эфири мо бори дигар хостем ба онҳо бирасонем, ки дӯстони азиз, бинобар сабабе ки мо ҳамеша дар сари компютер аз қафои видеомонтаж кардан, аз қафои хондани хабарҳо ҳастем, барои шумо аз ҳамин сабаб дар сомонаҳои интернетӣ ҳамин хел хабар зуд паҳн шуд, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қарор кардааст, ки интернет ва гуфтугӯи телефон нархаш ба ҳолати аввала баргардонида шавад ва онҳое, ки ба ҳамин кор даст задан, яъне ки тасмим гирифтанд, ки ҳамин нархро қимат кунанд, ба онҳо ҷазо дода шавад. Ин сухан дар тамоми шабакаҳои сомонаҳои интернетӣ аст. Радиои Озодӣ, Озодӣ.орг метавонед даромада хонед, дар сомонаи Спутник, Ахбор.ком, дар чанд ҷоҳо аллакай паҳн шуд ва ҳатто YouTube ҳам пур аз ҳамин видео шуд аллакай. успед намекунам хонданда комментарияҳоро. Якташа мехонӣ, 10таи дигараш боло рафтаи мере. хуб, ака 3 солара то чанд моҳ гузаштааша отметка накунӣ аннулировать мекунам. дар ин бора маълумот надорам. Дар бораи кадоми дар бораи РВП пурсидестай? Маълумот камтар дорам. 1 сол дигар ждат кунем амнистияро. Салом, дар ҳолати пештараш гаштми? Бале, ҳамин хел шуд. Салом алейкум ака, доруи барои жилудка дар кора, чӣ хел кунем? Ака, ман врач нестам ва ширкате ки дору мефурӯшад рақамҳошон дар дигар видеоҳои мо ҳастед, занг занед, пурсед, доранд ба фикр дар бораи меъда. Амнистияро гап зан. Бародари азиз Амр Диаб Сабери, намедонам чӣ хел ном аст, дар бораи амнистия хеле гап задем. Видеоро аз нав монда тамошо кун, мефаҳмем. Салом бародарон, ман омадам муддати 20 рӯз мешавад, ки бекорам. Агар имкониятш бошад, то моҳи шарифи Рамазон сар шудана кор биёӣ, савоб меёрад. Чунки ниятам моҳи шарифи Рамазонро гирам. Сумам намондааст. Раҳмат. Бибинед, як бародар таҷик нияти хуб дорад, ки дар моҳи шарифи Рамазон рӯза гирад, вале барои гузарондани моҳи шарифи Рамазон ягон хӯрок хариданаш дар кор аст ва пул надорад. Хоҳиш кардааст, ки ба ман ягон кас ҷои кор ёбад, то он рӯз хело хурсанд мешавам. дастгирӣ кунед дӯсти моро, кадоми ҷои кор дорад, ба ҷои кор таъмин кунед. дӯстони азиз, кадоме аз шумо вақти сезони вана кор сар шудестай, баҳор шудестай, кадоме аз шумо агар дорен ягон хел ҷойҳои корӣ, гап занед, дар рақамҳои мо нависен. ман дар поён почтаи мо ҳаст, Instagram ҳаст, дар омада нависед, ки ба ман 200 нафар коргар лозим ёки 13 нафар коргар лозим. Бо ман ҳам суҳбат шавед. Ман дар видео мемонам, дар давоми 1 соат чанд нафар коргаре лозим бошад пайдо мешавад, ба шумо занг мезанад. ҳам кори шумо тезтар буд мешавад, устоҳо пайдо мешаванд, ҳам нафароне ки бекоранд соҳиби кор мешаванд, савоб мегиред. хулоса кори хуб аст. бародар, дар бораи Европа пор ягон маълумот дошта бошӣ, гап зан. Дар бораи Европа кор мо карда наметавонем, чунки бо он кишварҳо кишвари мо шартнома надорад. Чӣ хеле ки мо Россия мебиёем бе виза, ҳамин хел метавонем ба Қазоқистон равем ва ба Турсия то 90 рӯз гашта метавонем. Дигар тамом. Дигар давлатҳо барои мо виза аст ва виза гирифтанаш ҳам ҳар каса наметиҳанд ва чӣ хел мегиранд, рости гап оқа маълумот надорам. ягон бор нагирифтам худам. Акай, бо зинда бошӣ. Новости бошад видео кунед. Ои амнистия. Ташаккур ака. Салом алейкум ака, вид на жительство Краснодар Катида Москва кор кунӣ мешава? 10 бор навистам. Ана 10 хондам шу ака. Вид на жительство дар тамоми Россия кор мекунӣ, вале куҷое рафтӣ, дар он ҷо бояд временный прописка кунӣ. Ҳамира фаромӯш накун. Агар дар вақти кор кардан боқапанӯ,
ягона чизе ки аз шумо мепурсанд пропискаи ҳамун ҷоя дошта бошӣ, дар куҷо хо меравӣ бояд прописка боша ҳамун ҷода. Аз шумо дигар ягон ҳуҷҷат намепурсанд. Вид на жительство доштагиҳо. РВП доштагиҳо дар ҳамун шаҳри худ фақат кор мекунед. Масалан, шумо дар Твер дошта бошед РВП, наметавонед шумо дар Питер, дар Москва, дар ягон ҷое кор кунед. Фақат дар Твер. Вид на жительство дар тамоми Россия кор карда метавонед. Фақат пропискаи ҳамун ҷо, куҷое ки дигар шаҳр меравед, ҳамунҷо бояд временная прописка кунед шумо. Салому алейкум, бовардар зинда бошед. Дӯстони азиз, эфир хело зиёд ибад шуд. Ман то ҳол дар офисам, соат 12 шаб ман бояд хона равам. Эфирам 20 минут шуд. Хоста будам ки ҳамин хабарро ба шумо расонам. Кӯтоҳакак ҳам суҳбат шавем, вале ин қадар зиёд гап задем. Вақти зиёди шуморо дар нисфи шаб гирифтам. 700 нафар дар эфир аст. Аз ҳамаи шумо узр мепурсам барои нороҳат карданам ва ҳамчунин ташаккур мегӯям ки ба мо ҳамроҳ шудед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Эфирро маҳкам мекунем. хайр дӯстони азиз, наворо ҳатман падилиза кунед ба ёру дӯстони худатон. Комментарияҳо хело зиёданд, магар ҳамаро ҷавоб диҳам саҳар мешавад. хайр дӯстони азиз, худованд нигаҳбонатон бошад. То пагоҳ. Пагоҳ навори беҳтарин аст. Дар мавзӯъҳои нағз гап задагӣ ҳастам. Монтаж карда истам, мемонам. Пагоҳ ҳатман тамошо кунед. хайр дӯстон.